салом алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Коротки барои склади силтавхонаи сабурӣ бобоҷон 88 тупои шоиртон бобои лангарӣ бӯи ҷӯи бульёни мурғи ояд ҳаме тупои шидӣ чӣ мешавад? Последний записи ки ҷабрдида ай самаило дуроӣ мекуна мо онро фикр кардесем ба мнени ман мо бояд бимонем ҷа ҳамаш ай ҳатто яша гуфтагии ай хоҳар. Но иҷада аста як хоҳари дига ма ай Сем Шарипов хоҳиш мекунам ки бояд якум видео имина дар канали Сем Шариф бояд бибуроем. ира мо агар бибурорем мардум уже ҳамаша мефаҳмад. Но иҷада мо кор кардесем ки Исоқов Айюб вақт дар корай иҷада мо ишонтон метем бисёр записое ки хештавор бадани сабуриву бобоҷони 88 оз як шаҳрванди дигарро мебинем дар як канали нави дига. Мо фикр кардесем ки номи каналша чӣ бимонем ки зан аст зидди ба ном мухолиф ва зидди имина бобоҷони 88 ва шоири тупои як хел шаҳрвандое ки дастгирӣ мекунем. Ман лангарии тупоя дар назар дорам. имрӯзу пага бо як канали дига зидди немихел номардо баротиса мебарад. Чӣ хел ки ман баротиса бурда будам и бурдестам. Бояд ман ҳар минути секунд зангшон задестам ки эмизафса бояд мо мардума ишон бидем. Но ман кӯшиш мекунам ки саҳар эмизафса мо бимонем. интизор шен дӯстони азиз. ҷумъа, шанбе, якшанбе рӯзи хуб аст. интизори видео шен. мо кор кардесем мо бояд ҳамон записи последнира бояд бимонем. Чӣ хел ҷабрдида мега ки мара мошина тайёр карда овардан, омадан талпа, мара гуфтан ки ин гапро бигӯ. намихел аст ҳамватанони азиз. бале, бо мардум бояд бозӣ кардан дар кор нест. Чӣ хел ки имрӯз бобоҷон 88 бозӣ кардеса. бобоҷон 88 намедонам мо кӣ ҳастем. намедонам. бозӣ кардеса. бо мардум бозӣ кардеса. но вақт соат чӣ мешавад? бобоҷон сарша хам мекунава. ай мардум бояд бахшиш бипурсад. шумо мара дигар хел бифаҳмед. чӣ хел сарша хам мекунад. ҳеҷ вақт Исоқов Айюб ман намедонам Сем Шарипов дига шумо ин номи ҳеҷ гап намезанам. бо як модари дига мебурояд зидди ё баротиса мебарад. ин номи ҳеҷ гап намезанам. ман боварӣ дорам ки Сем Шарипов ҳеҷ вақт хаб намекунад. модар ин хаб намекунад. як бародари дига ҳам бояд бибурад. ҳеҷ вақт мо хаб намекунем. барое ки мо чизе ки дорем буромада гап задесем. просто так мо гап намезанем. именно барои Муҳаммад ТВ як видеои 10 минута аст ки имрӯз буромада гуфтеса ки шумо сурати мара мемонена. хайпай ӯ намефаҳмем. мои даже хайп чист ман намедонам. ки суратҳои мара мемонед шумо хайп просмотр вай. Муҳаммад ТВ як одаме ҳасте ки бахши зиёд хужи Муҳаммад Иқбол ҳастӣ. мошенник ҳастӣ шумо. ту стунёр ҳастӣ. Муҳаммад ТВ стунёр. таҷмикса ту реклама кардӣ. ҳамин хел аст? бале. Умар ТВ дигаша ту реклама кардӣ. ҳамин хел аст? бале. то охири ҳафтара коротки мегӯмад ӯ шаҳрванде ки мошин нурикага ай Европа мошинша бар намегардонӣ видеообращение мекунад. имина канали ояндаи миллата. Муҳаммад ТВ. ӯ одамое ки ту мара занг мезанад бовар кунед ман ҳақиқат ҳастам. бачае ҳастам ки ҳақиқат ҳастам. ман мебурам бо факт далел гап мезанам. шумо хатар ҳастед дар ҷомеа. мефаҳмед? шумо экстремист ҳастед. вой барои чи Исоқов Айюб зидди номардое ки оромии миллати мову шуморо ҳамватанони азиз намехоҳанд.
صد جهان تشکر. بعد نماز جمعه من گپ زدم، زنگ زدم که باید ویدیو باشه، اما آخرون زبسی که از سمایل روی که است باید در شبکه‌های اجتماعی باید پن کرده شود، باید ایپوچ کرد. با مردم بازی کردن در کار نیست. کوشش میکنم که بعد نماز جمعه نصیب باشه من این رو میمونم. کوشش میکنم هموطنان عزیز، کوشش میکنم. ما همه چی داریم. صد جهان تشکر. زنده باشه.